масти барад ба пастӣ. шаҳри душанбе. се узви як оила захмиву падари хонадон аз дасти ронандаи мадҳуш ба ҳалокат расид. шоми 7 декабр хабари ин ҳодисаи мудҳиш шабакаҳои иҷтимоиро ба ҷунбиш овард. мақомоти милитсияи шаҳри душанбе маълум кард ки ронандаи автомошини тамғаи Mercedes Benz 200 аломати қайди давлатиаш 1414 NN07 Гаффаров Нуралӣ Ҳусайнович, ки 33 сол дорад, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе дар ҳолати ниҳоят сархушӣ ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Фирдавсӣ аз самти кӯчаи Қосимов ба самти кӯчаи Борбад бо сабаби баланд будани суръати автомошина аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромад. Номбурда нахуст ба қисмати қафои автомошина ба деворчаи бетонии байни роҳ бархӯрда, сипас 4 нафар пиёдагардро пахш намуд. дар натиҷаи садама 4 нафар пиёдагард сокинони пойтахт ки аъзои як оила, яъне марди 39 сола бо ҳамсари 33 солаш ва 2 нафар фарзандони хурдсоли 8 ва 3 сола буданд, ҷароҳатҳои гуногун гирифта дар беморхона бистарӣ карда шуданд. аммо мутаассифона 8 декабри соли равон бар асари ҷароҳатҳои вазнин бардоштааш яке аз онҳо, падари хонадон марди 39 сола ҷамшид Абдухолиқов дар беморхона ба ҳалокат расид. ронанда Нуралӣ Гаффаров дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуда, нисбаташ тибқи талаботи моддаи 212 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва ба ҳабси пешгӣ гирифта шуд. дар ин бора тафтишот идома дорад.